дар соҳили Душанбе дар блоки З корҳои сохтмонӣ аллакай ба анҷом расид. дар зимистон хонаатон гарм ва дар тобистон бошад хонаатон салқин аст. танҳо ба хотири он ки дар ин ҷо оинаҳое ки дар хонаҳои иқоматӣ насб шуданд сифаташон хеле баланд аст. бино аз 13 ошона иборат буда дорои таваққуфгоҳи зеризаминӣ мебошад. бино дорои хонаҳои 5 ҳуҷрага, 3 ҳуҷрага, 2 ҳуҷрага ва 1 ҳуҷрага мебошад. барои бароҳатии шумо дар дохили бино 2 лифти замонавӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. ҳангоми хомӯш шудани барқ низ лифтҳо кор мекунанд. аз баландтарин ошёнаи бино метавонед тамоми зебоиҳои шаҳрро бе мамоният тамошо кунед. манзараи зебо, лаби дарё, боду ҳавои мусоид таби шуморо болида месозад. дар қисмати поёнии бино маркази савдои замонавӣ кушода мешавад ки мушкилоти шуморо бартараф месозад. агар шумо дар орзуи харидорӣ намудани хонаи замонавиву босифат ҳастед, пас метавонед бо нархи дастрас ва хонаҳои замонавиро аз соҳили Душанбе харидорӣ намоед.